در غریبی تاجیکستانم بره مرده ای من پیش چشمی مادری جانم بره گر بمیرم در غریبی تاجیکستانم بره. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз аз иҷодиёти хеш ки қиссаи реалии як нафарро ба қалам додаам барои шумо мусофирон мегӯям, нақл мекунам. зарафшон субҳи солиҳон барвақт хесту барои шавҳараш ноништа тайёр кард. сипас дар тараддуди корравӣ шуд. дина чипта харид барои ба ватан раҳсипор шудан. охир 3 сол боз ба ватан нарафта буд. зану шавҳар аз рӯзи аввали омаданашон ба шаҳри Питер ният карданд, ки то пули як хонаро ҷамъ накунанд, ҳаргиз ба ватан нахоҳанд рафт. 3 фарзанди азизашро ба модар монда рафта буд. ҷигарбандонашро ба ёд оварда дилаш гом зад. мехост кабутар шаваду парвоз кунад сӯи ватан ва азизонашро ба оғӯш кашида бибӯяду бибусад, бибӯяду бибусад. зарафшон ба гӯшаш ноқили телефони мобилиро монду суруди ҳунарманди дӯстдоштааш Сатторро гӯш карда хаёлаш ба Тоҷикистон парвоз намуд. ана ҷигарбандонаш ба истиқболаш мешитобанд. модари пираш ҳам баробари онҳо ба истиқбол баромада шамол рӯймоли сафедашро оҳиста алвонҷ медиҳад. зарафшон метозад ба истиқболи ҷигарбандонаш ва садои бо шаст омадани электричка зарафшонро аз олами хаёл, аз Тоҷикистон якбора канда кард. جانم بره تا بگیرید آخرین بار بشنوم. вае ки интизори омадани электричка истода беихтиёр ба олами хаёлот фурӯ рафта буд, наздик омадани электричкаро надида монд. садои гӯшхароши аҷал дар симои электричка вақте зарафшонро ба худ овард, ки дигар имкони гурехтану раҳоӣ ёфтан аз панҷаи тавонои аждаҳои марг намонда буд. аждаҳои марг электричка ҷавонзани дар фироқи ватан ҷигаркабобро дар як лаҳза зери чархи худ печонида, ҷону рӯҳу орзуҳои вайро ба хоку хун олуда намуду ба олами нестӣ бурд. плеере ки зарафшон ҳамроҳаш дошт ба гӯшаи ҳаво хӯрда, ҳамоно аз он садои дардолуди Саттор таниндандоз буд. ин хона қашанг аст, вале хонаи ман нест. ин хок фиребост, вале хоки ватан нест. ҷасади ин ҷавонзани 33 соларо кафанпеч карда ба ватан фиристоданд. рӯҳи ҳамаи ғурамаргони шаҳри ғурбат шод бодо дӯстони азиз. من را به کولا پیش خیشانم بره تا بگیرید آخرین بار بشنوم آوازی او. تابوتی من را به کولا پیش خیشانم بره